оё медонед ки фарқ байни палатаи ҳисоб ва агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар чист? мехоҳем ин навбат дар бораи тафовути ҳарду бигӯем. салом. агар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия як мақоми ҳуқуқӣ ва назорати молиявӣ ваколатҳои тафтишотию оперативии ҷустуҷӯиро доро бошад, палатаи ҳисоб мақоми аудитӣ ва таҳлилиро дорад. палатаи ҳисоби Тоҷикистон мақоми олии назорати берунии молиявӣ ва аудитӣ мебошад. вазифа ва рисолати асосии он таъмини шаффофият, қонуният ва самаранокии истифодаи маблағҳои давлатӣ ва амволи ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. рисолати ин ниҳод ҳимояи манфиатҳои давлат тариқи пешгирии истифодаи ғайримақсаднок ва ғайриқонунии маблағҳои буҷетӣ, баланд бардоштани самаранокии идоракунии давлатӣ, пешниҳоди хулосаҳои холисона ба мақомоти олии кишвар дар бораи вазъи молиявии давлат аст. палатаи ҳисоб мегӯяд, ҳисоботдиҳӣ ва шаффофият ду унсури муҳими идоракунии самаранок буда метавонад ба мубориза бо фасод мусоидат кунад. масалан, ҳисоботҳои мақоми олии аудит дар бораи кори худ дар назди мардум. палатаи ҳисоб нишондиҳандаҳои самаранокии фаъолиятро барои арзёбии сифати фаъолияти аудитории худ барои парлумон, шаҳрвандон ва дигар ҷонибҳои манфиатдор истифода мебарад. дар бораи иҷрои умумии буҷаи давлатӣ, вазъи молиявӣ ва амалиёт, ҳолати умумии идоракунии молиявӣ ва дар сурати зарурат қонунгузорӣ дар бораи қобилияти касбӣ пешбинӣ шуда бошад, ошкор ҳисобот медиҳад. дар ҳамин ҳол Валимат Мавлонзода, намояндаи палатаи ҳисоб мегӯяд, онҳо аз расонаӣ шудани ҳисоботҳояшон тариқи васоити ахбори омма манфиат доранд. ҳисоботҳое ки аз ҷониби мо расонӣ карда мешавад, аз ҷониби ибрози ақида ё ибрози назара ва расонӣ кардани бознашр кардани он аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандӣ ва васоити ахбори омма мо манфиатдор ҳастем. шумо дар бораи палатаи ҳисоб маълумот доштед? агар ҳа, фикри худро дар шарҳ нависед.